ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор аз макони баргузории классикои футболи тоҷик бо иштироки дастаҳои Равшани Кӯлоб ва Истиқлоли Душанбе манзуратон мегардад. Ин яке аз ҷолибтарин бозиҳо дар доираи рақобатҳои даври 14-ум аст ва имрӯз ба ҳайси мизбон албатта Равшан дар баробари Истиқлол нерӯ месанҷад. Умедвор мешавем ки як рақобати бисёр хубу диданиро дастаҳои мазкур барои мо пешниҳод мекунанд, чун тамоми заминаҳо ва имконияту шароит барои нишон додани чунин бозии хубу арзанда барои ҳар дуи даста дида мешавад. Хуб, дӯстони гиромӣ, сараввал дар бораи он хоҳем гуфт ки киҳоро имрӯз дар ҳайати аввалия интихоб карданд мураббиён. Аз дастаи Равшан шурӯъ мекунем. Дар хет дарвоза Ҳусниддини Маҳмадалӣ рақами 1, футболбозони мавқеи дигар рақами 5 Алексей Фирсов, рақами 44 капитани даста Меҳрубон Каримов, рақами 94 Чукфу Эбука Окоронкву, рақами 14 Бахтовари Хуршед, рақами 17 Ҷамшед Махсумов, рақами 8 Милош Миланович, рақами 18 Руслан Хайлоев, рақами 10 Муродалӣ Ҳақназаров, рақами 30 Фатҳулло Олимзода ва рақами 34 Бенҷамин Ампонсо. Сармураббии даста Дмитрий Черешев аз кишвари Русия аст. ҳайати дастаи Истиқлол ва гурӯҳи бозигарони эҳтиётии ин тимро ин лаҳзаҳо мо дида истодаем. Дар хет дарвоза рақами 78 Денис Кавлинов, футболбозони мавқеи дигар рақами 23 Алиҷон Кароматуллозода, рақами 66 Ваҳдат Ҳамонов, рақами 26 Афране Икич. се нафари онҳо дифоъгарони марказӣ ҳастанд. Аз канорҳо рақами 88 Шермонӣ Маҳбатшоев ва ҳамчунин рақами 3 Табрез Исломов кӯмак мекунанд. Дар маркази майдон Амирбек Ҷурабоев рақами 6 капитани даста, рақами 17 Эҳсони Паншанбе, рақами 41 Алишер Шукуров бозӣ доранд. ҳамлагарон Рустам Соиров рақами 9 ва рақами 8 Алексей Шебетун. Сармураббии даста аслан агар бигирем Виталий Левченко аст, вале имрӯз ба ҳайси мураббии калон Андрей Аненков дастаро роҳбарӣ мекунад, бо сабаби он ки Левченко корти сурх дорад ва дар се бозии баъдӣ ба тими Истиқлол роҳбарӣ карда наметавонад. Хуб, гурӯҳи доваронро барои шумо муаррифӣ мекунем. Дар бозии имрӯза сардовари рақобат Насрулло Кабиров, довари дараҷаи ФИФА аз шаҳри Норак таъин шудааст. ба ӯ дар канорҳо Акмал Буриев аз Турсунзода ва Хусрави Сидиқзод аз Душанбе кӯмак мекунанд. аз он ки мушкилӣ ба миён омада бартараф шудани мушкилии техникӣ, мо бармегардем ба идомаи рақобат ва ҳоло гузориши мо аз ҷараёни лаҳзаҳои аввалии ин бозӣ идома меёбад. хуб, доваронро ба пуррагӣ барои шумо муаррифӣ накардем. довари эҳтиётии Хуршед Дадабоев аз шаҳри Хуҷанд аст. Ваҳдат Ҳамонов ва зарбаи задаи ӯ аммо хато меравад.
дар гурӯҳи видеодоварон абдулло давлатов аз ноҳияи шаҳри нав, ҷурабек содиқов аз варзоб ва парвизи яқубҷон аз ҳисор кор мекунанд. нозири доварон мустафо исломов аз ноҳияи восе ва комиссари бозӣ суҳроб ҳамидов аз ноҳияи рӯдакӣ ҳастанд. медоранд бозигарони дастаи истиқлол. ҳоло дар оғози рақобати имрӯза тавре мебинед истиқлолиҳо тӯбро ба зери контроли худ гирифта навбат ба навбат барои роҳандозии ҳамлаҳои худ талош карда истоданд. агар мо ба мавқеъгирии дастаҳои мазкур дар ҷадвали мусобиқа назар андозем, пас мебинем ки истиқлол ҳоло ҳамроҳи ҳосилоти фархор ду дастае ҳастанд ки бо 28 имтиёзӣ садрнишинони ҷадвали мусобиқа мебошанд. аммо ҳосилот аллакай бозии даври 14-уми худро доир кардааст. истиқлол дар сурати касби имтиёз дар ин бозӣ боз ба садри ҷадвал бармегардад. ҳоло нишондиҳандаҳои ҳар ду даста баробар аст. пойдои бозӣ вайрон шуд дар маркази майдон зидди эҳсони панҷшанбе ва равшан бошад дар ҷадвали умумии мусобиқа бо 18 имтиёз айни замон дар зинаи шашум ҷо гирифтааст. шервони мабадшоев шумораи имтиёзҳои равшан бо барқчии ҳисор баробар аст. барқчӣ дирӯз бозии худро доир кард ва 2-2 дар сафар бо дастаи эсхата мусовӣ намуд. пойдои бозӣ вайрон мешавад. дар ин лаҳзаҳо иштибоҳ аз сӯи дифоъгари дастаи истиқлол дида шуд. бояд бори дигар саҳнаи такрориро бубинем. франа икич дар лаҳзаи қаблӣ ба хато роҳ дод. вазъияти стандартӣ аст ва омодагии бозигарони дастаи равшан муродали ҳақназаров ва ҳамчунин ҷамшед махсумов дар назди тӯбанд. партофти баланди тӯб ба дохили ҷаримагоҳ буд, аммо натиҷа надод. баъдан боз як зарбаро ҳам мебинем, аммо ин ҳам самар намеорад. дар маҷмӯъ агар мо ба мавқеъгирии бозигарони дастаи истиқлол дар майдон назар андозем, дӯстони гиромӣ, пас ҷои ёдоварист ки ин даста баъд аз омадани Виталий Левченко дар маҷмӯъ бо тарҳи ҷойгиршавии 3-5-2 бозӣ мекунад. баъзан вақт мавқеи бозигарон тағйир меёбад дар чунин тарҳи ҷойгиршавӣ ва барои мисол одатан агар мо Шервони Мабадшоевро ҳамчун ҳамлагар шиносем, пас дар дастаи истиқлол дар марҳилаи дуюми чемпионат ки ӯ ба ҳайати ин тим пайваст, бештар ба ҳайси фулбек ё ба истилоҳи дигар латерал аз канори рост бозӣ мекунад. Ануш, позиция, Ануш!
дар оғози гузориши имрӯзаи мо андаке мушкилиҳои техникӣ пайдо шуда истоданд дар рафти инъикоси рақобат. аз шумо мазорат мепурсем бинандагони гиромӣ ва умедвор мешавем ки дар зудтарин фурсат ин ҳама мушкилиҳое ки ба миён омаданд токунун бартараф мешаванд ва мо бенуқсон ва бекамбудии ҷиддӣ метавонем идомаи нерӯсанҷии имрӯзаро тамошо кунем. як рақобати бисёр ҳассосу муҳим дар мавсими кунунии лигаи олӣ аст. умуман бозиҳои байни худии равшану истиқлол доимо ҳамин гуна ҷаззоб, пуршиддат ва диданӣ сурат мегирад. ваҳдат ҳамонов пешдастӣ кард, вале паси баъди ӯ ба ҳамдастаҳояш натиҷа надод. дастаҳои мазкур вақте дар марҳилаи якуми чемпионат байни ҳам бозӣ карданд, бидуни гол 0-0 бозияшон ҷамъ баст шуд. рӯзи 5 апрел рақобат дар ҳамин майдон сурат гирифта буд. мизбон истиқлол буд. гол дар назар дошти оне ки як муддати муайян равшан дар хонаи худ бозиҳоро қабул карда наметавонад. аз ин рӯ имрӯз онҳо дар сафар дар варзишгоҳи марказии шаҳри ҳисор бозии худро муқобили истиқлол дуэл карда истоданд. аммо мизбони наминалӣ ва ё мизбони исми нидор маҳз равшани кулоб аст. мавсими гузашта равшан дар хонаи худ тавониста буд истиқлолро шикаст диҳад. рӯзи 17 майи соли 2025 1-0 дар хонаи худ онҳо пирӯз шуда буданд. амирбек ҷурабоев пас медиҳад инҷо ба ҳамдастааш ва аз дур зарбаи бисёр хатарнок, аммо ҳусниддини маҳмадалӣ тавонист ин ҳолатро бартараф кунад. табрез исломов зарбаро зад. ҳоло биёед як бори дигар бубинем мавқеи зиёди холӣ дар рӯбарӯи ӯ ва тасмим мегирад аз чунин масофаи дур зарбаро иҷро кунад. табрез исломов вазъияти стандартӣ эҳсони панҷшанбе дар назди тӯб ва зарбаи кунҷи тӯбро ба бозӣ медарорад. ирсоли ӯро мебинем. фурсат ҳаст, зарба ҳам буд, аммо дарвозабон ҳусниддини маҳмадалӣ тайёр буду ин вазъиятро бартараф карда тавонист. бахтовари ҷамшед пас ба канори чап, аммо натиҷа надод ва мо ҳоло ишораи доварро мебинем ки аут ба фоидаи дастаи равшан таъин шуд. фатулло олимзода имкон пайдо намекунад ва алиҷон кароматуллозода тӯбро зада аз майдон берун кард. аз зарбаи кунҷи акнун бозигарони дастаи равшан тӯбро ба бозӣ медароранд. довар маҷбур мешавад инҷо каме ба бозигарони ҳар даста баъзе аз қоидаҳои умумие ки ҳастанд бори дигар ёдовар шавад. ирсоли тӯбро дидем, вазъияти бисёр хатарнок, вале зарбаи бо сарзадаи меҳрубон Каримов ба самти дарвоза нарафт. мавсими кунунии Каримов аз ин ҷиҳат хело олӣ аст дӯстони гиромӣ.
ҳам дар тими миллии кишвар голҳои ӯро мо бо сар дидем ва ҳам дар ҳайати дастаи равшан. дар қабати дуюм қомати баланди ин дифоъгар хеле хуб дар чунин вазъиятҳои стандартӣ дар ҷаримагоҳи ҳариф ба дастаҳояш кӯмак карда истодаанд. идомаи ҳуҷуми дастаи Истиқлол акнун ва бубинед дар ҷаримагоҳи худ хеле хуб бозӣ кард бахтовари Хуршед ва вазъияти қаблиро бартараф намуд. фишор аз ҳар ду ҷониб ҳаст. талошҳои зиёди бозигарони ҳар дастаро мебинем. шервонӣ дар ин мубориза муваффақ намешавад. аз ин вазъи мушкил бозигарони дастаи равшан баромада натавонистанд, вале маълум мешавад қоидаи бозӣ вайрон шуда будааст. Баҳдад Ҳамонов корти зард мегирад. биёд як бори дигар бубинем. бозигари дастаи равшан тавре маълум шуда истодааст ин лаҳзаҳо аз ҷои худ боло шуда наметавонад. аз ин рӯ табибон ҳам ба майдон омаданд то ба ӯ кӯмак расонанд. кӯмаки тиббӣ расонида шуд ба Фатҳулло Олимзода ва рақобат акнун бо иштироки дастаҳо идома меёбад. Алишер Шукуров ба қафо пас дод. боз Ваҳдат ба Шервонӣ. Амирбек дар маркази майдон тӯбро қабул мекунад. партофти Шервонӣ бисёр хуб буд. имконияти идома додани ҳамла ҳаст. вазъияти хатарнок ва шонси беҳтарин, аммо Шебетун дар ин лаҳза ба самти дарвоза чандон зарбаи хубу қавӣ назад. бозигарони Истиқлол тавонистанд ҳамлаи қаблиро бартараф кунанд. инҷо акнун сари вақт аз мавқеи худ пеш баромадаин дарвозабони дастаи равшан ба ҳамтимонаш кӯмаки зиёд расонд. ҳусниддини Маҳмадалӣ аз вазъи мушкили мураккаб метавонем бигӯем ҳамдастаҳояшро берун кард. бахтовари Хуршед аз бозе ки ба ҳайати даста баргашт ин футболбоз ки аслан дастпарвари худи Равшани Кулоб аст, дар ҳайати аввалия ҷои Саёди Ковусшоро гирифт ва бештар маъз ӯро мо дар мавқеи дифоъгари канори чап дар майдон мебинем. ҷамшед Мақсумов ба канор пас медиҳад. бахтовари Хуршед, босам Мақсумов, бахтовар паси ӯ ба Руслан Хайлоев буд. идомаи ҳуҷумро хоҳем дид бо иштироки Руслан ва ҳамдастаҳояш, аммо дар лаҳзаи қаблӣ Ампонса тӯбро аз даст дод. Рустам Соиров, Амирбек Ҷурабоев ва бубинед нофаҳмӣ байни ӯ ва Алишер Шукуров. ба ҳамдастаи ҷавонаш ишораи дурустам дорад Амирбек, ки бояд пештар мерафту тӯбро мегирифт. маҳз ба ӯ ирсоли тӯбро анҷом дод дар лаҳзаи қаблӣ Амирбек Ҷурабоев. ман фикр мекунам яке аз ҷолибтарин саволҳое ки дар нимаи дуюми мавсим дар назди истиsoди мураббиёни дастаи Истиқлол аст,
ин чӣ гуна дар як вақту соат истифода бурдани Амирбек Ҷурабоев ва Алишер Шукуров дар маркази майдон мебошад, чунки ҳар ду бозигар аз нигоҳи услуби бозӣ, аз нигоҳи он мавқее ки дар майдон доранд тақрибан як корро анҷом медиҳанд. дар тими миллии кишвар ҳам одатан мо ҳамин гуна ҳолатро мебинем. албатта Алишер Шукуров ҳамчун вориси Амирбек Ҷурабоев дар маркази майдон аз сӯи бисёриҳо эътироф мешавад. дар ҷоми Осиё вақте Амирбек осеб гирифта буду иштирок накард, ҳунарнамоии хуби Алишер Шукуровро дидем. аммо таи вақтҳои охир ҳунарнамои Алишер Шукуров албатта чандон устувор нест. махсусан даврае ки ба чемпионати Ӯзбекистон гузашт, мо на он қадар ҳунарнамоии хуби ӯро дар чемпионати кишвари ҳамсоя дидем. вазъияти стандартии навбатии футболбозони дастаи Равшан мехоҳанд истифода баранд. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ буд. баъд аз муборизаҳои зиёд Денис Кавлиенов тӯбро ба даст оварду бо як зарбаи қавӣ ба хатти ҳуҷум равон мекунад. талошҳои бозигари дастаи Истиқлолро мебинем. инҷо тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи меҳмон боқӣ монд ва пешидои ҳамлаи мазкурро акнун бозигарони Равшан гирифтанд. тавро мебинед арзанда ба номи худ, арзанда ба унвону мартабае ки ба ин бозӣ медиҳанд дар чемпионати кишвар ва мутахассисон чӣ гуна фикру назар доранд. ҳар ду тим шоиста ба ҳамин ном бисёр як рақобати пуршиддату ҷолибро пешниҳод карда истоданд. бахтовари Хуршед пас ба марказ аз Ҳақназаров тӯбро гирифтанд, вале бо қоида вайронкунӣ Алишер Шукуров қоидаи бозиро вайрон кардааст. На медонед, аз бозигари дигар Фатулло Олимзода тӯбро мехост гирад. дар ҳамон ҳолат ин муҳофизатгари дастаи Истиқлол. баъд аз он ҳама навгониҳое ки ба қонунқоидаи футболӣ ворид карда шуд ва он шиддати баланди бозиҳое ки дар ҷоми ҷаҳонӣ мо дидем, доварон акнун аз ин ба баъд баъзе аз фолҳои кӯчак ё контактҳои хурдро ба эътибор намегиранд. ин хонаҳо ба ҷараёни бозиҳо таъсири худро мерасонанд ва баръакс метавонад муддати вақте ки барои бевосита бозӣ кардан сарф мешавад ва тӯб дар майдон асту рақобат бисёр пуршидату ҷолиб сурат мегирад, мусоидат мекунад ҳамин ҳолат. Усман Хайлоев пас ба канори чап. аз инҷо Бахтовари Хуршед бисёр зебо бозӣ кард ва дар идомаи ҳуҷум талошҳои бозигарони дастаи Равшан тӯб ба даст расид ва аз ин сабаб қоидаи бозиро тавре маълум мешавад. Фатҳулло Олимзода вайрон кардааст. ҳарчанд ӯ ишора бар он дорад ки дасти ӯро зер карданд.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ادامه گزارشی ما از جریان بازی دسته‌های روشن کلوب و استقلال دوشنبه منظورتان می‌گردد. در طول چند دقیقه که ما نتوانستیم رفتی رقابت را پیشنهادتان کنیم، حساب عوض نشده است، 0-0 رقابت با اشتراک این دو دسته ادامه می‌یابد و مطمئن می‌شویم و باور هم داریم که در ادامه جالب‌ترین لحظه‌ها را هر دسته برای ما پیشنهاد خواهند کرد. چرونی مبچوف، امیربک جورابوف، پاسیو اینجا اکنون شروانی نتوانست پرداختی هم دستش را قبول کند و ممکن بود بعداً باز هجوم را توسط کنار او دوام دهد. در مبارزه نوبتی وحدت همون و همچنین فتح‌الله علیم-زاده طور می‌بینیم فتح‌الله هفتید ولی معلوم میشد اونجا یگان قاعده ویرانکنی از سوی حریف نبود. پس بسیار خوبی شکوروف با کناری راست، شروانی مبچوف و ببینید که چگونه ارسالی تو با سوی شکوروف بعداً انجام داده شد. وحدت خیلی فعالانه بازی میکنند در این لحظه ها. بیشتری وقت میونی دیفوگر این دسته استقلال میتونیم بگوییم با همین تشبسکاری خود با فعالیش فرق کرده میستد. گرچند او در سگانه دیفوگرانی مرکزی است ولی پیوسته به پیش رفته برای راه اندازی بازی دستش در موقع دیگر نیز کمک میرساند. شروانی مبچوف پس جوابی هم دستش با کناری راست بود اما به نتیجه. فشار این لحظه از سوی بازیگران دسته استقلال دیده می شود. رستم سویدوف ارسالی تو با سوی او، اینجا باز یک کوشش دیگری بازیگران استقلال نتیجه نداد. حسین‌الدین محمدعلی تا این لحظه ها میتوانیم بگوییم خیلی هنرنمایی خوب و ارزنده نشان میدهد. امیربک جورابوف ارسالی تو با کنار چپ، احسانی پنجشنبه، رستم سویدوف، شبتون ادامه حمله و پیش راه این ضربه گرفته شد. صدگذاری خوب بود از سوی بازیگران دسته استقلال. شکوروف، امیربک جورابوف، باز یک ارسال دیگر و ببینید پای در هم چگونه پرتافت‌های زیاد صورت میگیرد با جریمه‌گاه حریف و در این بین بازیگران استقلال الکی فرصت‌های معینی را هم با وجود آوردند. آغاز بازی دور گذشته مقابل دسته رود مرکزی ورزشی ارتش همین گونه بود. استقلال خیلی فعال بود، پای در هم وضعیت‌های خطرناک را با وجود می آورد اما گل زدن نمی‌توانست. حتی کار تا به اینجا آمده رسید که در پایان نیمه یکم آنها به دروازه خود گل سر دادند، گرچند حریف یک نفر کم بود ولی بعدا در قسم دوم استقلال توانست با دروازه رقیب 3 گل زند و در مجموع 3-1 بازی را به نفع خود در برابر دسته ارتش حل و فصل کند. امیربک جورابوف، پاسیو باز توپ را به خودی او برگردانیدن، شکوروف خطا میکند هنگامی پاس دادن. دسته روشن باشد در بازی دور گذشته مقابل برقچی حصار مساوی کرد 1-1. بازی مساوی خاتمه یافته بود. گل در سر این است که این بازی رو روز 31 ایول آنها دایر کرده بودند. با فتح‌الله علیم-زاده کارت زرد نشان داده می شود. و میدونید برای اعتراض بیان کردن، برای ناراضگی با قرار داور کارت زرد نشان داده شد از سوی
Насрулло Кабиров. یعنی به واسطه قاعده ویرانکنی اساس نبود برای نشان دادن کارت زرد، اما بعد از اون طور ما دیدیم اعتراض‌ها و شاید چیزخوان‌های هم به زبان آورد فتح‌الله علیم-زاده در همان حالت که باعث نشان دادن این کارت زرد شد. قاعده بازی ویران نشود. равшан дар ҳафтаи гузашта бозии ҷавобии даври чорякниҳоии ҷоми тоҷикистонро доир кард ва муқобили дастаи парвоз дар сафар бозиашон мусовии 1-1 хотима ёфт. голи ягонаи ин дастаро Кабир Салимшоев ба ҳадаф расонд. равшан аз ҷамъи 2 бозӣ 4-1 пирӯз шуду ба даври нимниҳоии ҷоми тоҷикистон баромад ва шонси бисёр хуб дорад то дар мусобиқаи ҷоми тоҷикистон барои баромадан ба финал талош кунад. тубрабои бисёр хуби Амирбекро мо қаблан дидем, акнун ҳамдастаи ҳуҷумро давом медиҳанд. инҷо паси Шервонӣ то ба Шебетун намеравад. яктараш каме нофаҳмӣ байни бозигарони дастаи Истиқлол дар ҳамон лаҳза дида шуд. Ваҳдат Ҳанонов, Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Паншанбе, Партофтию, Шебетун ва дар ин мубориза тавре мебинед боз қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Окоронгво дифоъгари марказии дастаи равшан хато кард. тақрибан ҳамин ҳолатро бори дигар метавонед бубинед. зуд тӯбро бозигарони Истиқлол ба бозӣ дароварданд, аммо довар ишора мекунад на, инҷо иҷозат нест. танҳо баъд аз иҷозаи ман мегӯяд Насрулло Кабиров тӯбро ба бозӣ дароред. ва ба фикрам бозигарони дастаи Истиқлол аз таркибороӣ даст мекашанд ва таваҷҷӯҳ сари он аст ки аз ин вазъияти стандартӣ шояд зарбаро рост ба самти дарвоза равон кунанд. ҳоло мебинем Эҳсони Паншанбе дар назди тӯб. Партофтию ваҳдат бо сар зарба мезанад, вале тӯб ба самти дарвоза нарафт. бахтовари Хуршед кӯшиш кард муқобилият нишон диҳад, аммо ба пурраги азудаи кор набаромад, чунки ваҳдат ба ҳар ҳол зарба зад. аммо муҳим ин ки дар он лаҳза барои бозигарони равшан он зарба ба самти дарвозаи Ҳусниddини Маҳмадалӣ нарафт. сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко баъд аз оне ки дар ҷараёни бозии муқобили дастаи Артиш рӯзи 9 август бо сабаби баён кардани суханҳои қабеҳ ҷониби доварон муҷозот шуда буду, корти сурх гирифт. баъдан ҷалсаи кумитаи интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистон ба хулоса омад ки ӯро барои 3 бозӣ аз ҳаққи роҳбарӣ ба тими Истиқлол маҳрум кунад. хело ҳаракатҳои хуб аз сӯи Ампонса. тӯбро нигоҳ медорад ва паси ӯ ба Алексей Фирсов. идомаи ҳуҷумро мебинем. вазъияти хатарнок аст. Ҷамшед Махсумов зарбаро бо сар хато мезанад. чӣ фурсати хубе аз даст рафт дар ин лаҳзаҳо барои дастаи равшан. бори дигар метавонед бубинед Бенҷамин Ампонса хело зиёд талош кард ва маҳз ӯ аслан меъмори ин ҳуҷум аст. гӯем хато нахоҳад буд. ва таваҷҷӯҳ кунед дар идома чӣ гуна ирсоли хуб ба самти Ҷамшед Махсумов дар мавқеи беҳтарин буд, бо сар зарба зад, вале тӯб
аз майдон берун шуд. Дмитрий Черышев хело асаби аст. норӯзгиҳои муайяне дорад ва индо аз як тараф фаҳмидан ҳам мумкин. хатои ваҳдат ҳанонов бубинед ба чӣ оварда расонид. инҷо акнун Фатулло Олимзода қоидаи бозӣ вайрон шудааст. ба фоидаи дастаи Равшан зарбаи ҷаримавӣ таъин мекунад Насрулло Кабиров. бори дигар метавонед бубинед Алиҷон Кароматуллозода асосан агар гирем қоидаи бозиро вайрон кард ва баъдан ба Амирбек Ҷурабоев рафта ин бозигари ҷавони дастаи Равшан бархурд, яъне Фатулло Олимзодаро дар назар дорем. хело вақт дар ин лаҳзаҳо метавонем бигӯем талаф меёбад. дар ин байн ҳатто ба майдон баромадани табибонро ҳам дида истодем, расондани кӯмаки тиббӣ низ сурат гирифт. хуб акнун фурсати он пайдо мешавад то тӯб ба бозӣ дароварда шавад. ҷамшед махсумов дар назди тӯб аст. ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ ва бубинед ин вазъиятро Ваҳдат Ҳанонов бартараф кард. аз аут ирсоли тӯб рост ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол буд. инҷо мубориза сурат гирифт, аммо футболбозони Истиқлол комёб шуданд ва дарҳол ба аксул ҳуҷум фидор мекунанд. Шайбони Маҳбатшоев партофти ӯ, инҷо шонс пайдо мешавад ё на. Рустам Соиров чандон хуб тӯбро қабул накард. ба ҳар ҳол ҳамла идома меёбад ва мо зарбаи задои Эҳсони Паншанберо мебинем ки тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун шуда истодааст. як бори дигар ин ҳолатро такроран метавонед бубинед. ҷои ёдоварист ки сардовари рақобати имрӯза Насрулло Кабиров дар миёнаи ҳафтаи сипаришуда дар дораи мусобиқаҳои байналмилалӣ кор кард. ӯ дар ҷараёни бозии дастаҳои Ист Бенгали Ҳиндустон ва Ал-Арабии Кувайт дар марҳилаи интихоби лигаи чемпионҳои конференсияи футболи Осиё
баъси довари чаҳорум кор кард дар бригадаи доварони Гулмуроди Садулло. онҷо ҳамчунин Ҳасан Каримов ва Фардод Куралов баъси доварони канорӣ кор карданд. ҷои ёдоварист ки доварони тоҷик таи солҳои охир воқеан рушд карданд ва мо дида истодаем пайваста дар мусобиқаҳои гуногуни осиёӣ таъинот мегиранд онҳо. албатта ин барои бозам пуршиддаттар шудани рафти рақобатҳо ва бо истифода аз ҳамин таҷрибаи малакаи худ беҳтару хубтар ба роҳ мондани кори доварии онҳо дар мусобиқоти дохилӣ ҳам таъсир мерасонад. Амирбек Ҷурабоев, Ваҳдат Ҳанонов, пас ба марказ, бозигарони Истиқлол тӯбро нигоҳ медоранд. Амирбек Ҷурабоев ба Қафо тарпас дод ва ҳамдастаи ӯ Фране Икич акнун баъси дифогари охирин кӯшиш карда истодааст. Дар охир устувориро нигоҳ дорад, аммо ҳамзамон бо ин дифогарони марказӣ тавре мекунад дорои пасҳои якуми бисёр хуб бояд бошанд то ҳамлаҳоро оғоз бахшида тавонанд. Ваҳдат Ҳанонов бошад, пайваста ба ҳуҷум ҳамроҳ мешавад. кӯшиши навбатии ӯро дидем ва талошҳои навбатии Ваҳдату ҳамдастаҳояш инҷо идома меёбад. офсайд буд ё на? На, инҷо довар акнун садои шаки худро баланд мекунад ва хатои Шебетун ба назар мерасад. ҳолате ки ӯ афтид онҷо ягон қоида вайронкунӣ набуд, аммо ба назарам пештар аз он дар офсайд қарор дошт Шебетун. ин футболбоз ҳамроҳи Алишер Шукуров аз бошгоҳи Қизилқуми Ӯзбекистон ба ҳайати Истиқлол пайвастанд дар авзани гузариши тобистона. ҳамлагари украинӣ ҷолиб ин аст ки дар мавсими кунунии чемпионати Ӯзбекистон ягон гол надорад дар ҳайати дастаи Қизилқум. дар аввал дар бозиҳо иштирок мекард, аммо таи бозиҳои охир мо ӯро дар ҳайати дастаи мазкур намедидем. шояд барои беҳтар шудани фаъолияти минбаъдаи ӯ ҳунарнамоӣ дар дастаи Истиқлол кӯмак расонад. ба нимаи якуми рақобат 2 дақиқа зам карда шуд. Амирбек Ҷурабоев, Алишер Шукуров, ва бубинед чӣ гуна фурсати беҳтарин пайдо мешавад. Вазъияти хатарнок аст. дар ин лаҳзаҳо Шукуров дар аввал гарчанде пасро дуруст анҷом дода натавонист, аммо Рустам Соиров бо чобукиву чолокии худ дар ҳамон лаҳзаи қаблӣ тавре мовуш мо дидем имконият пайдо кард, ҳатто зарба ҳам зад ва пешироҳи зарбаи ӯро баъдан бозигарони равшан гирифтанд. эҳсони панҷшанбе ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва бубинед ки боз як имконияти дигар, аммо инҷо акнун зарбаи бо сарзадаи бозигари Истиқлол натиҷа надод. ҳоло такроран мебинем Шервони Мабачоев будааст ки зарбаро иҷро кард. бале, маҳз ӯ зарба зад, ҳарчанд Рустам Соиров ҳам талош кард, аммо Шервони онҷо зарба зада буд.
имконият барои роҳандозии ҳамла пайдо намешавад. 2 дақиқа вақти илова кардаи довар ҳам хотима ёфт ва садои ниҳоии уштаки довар Насрулло Кабиров анҷомбахши қисми якуми бозии имрӯз аст. каме танаффус мекунем, баъдан бармегардем. дӯстони гиромӣ,
Shakira, we are ready. We are ready. We are ready. We are ready. We're ready. We're ready. We are ready. We are ready. We are ready. We are ready. We're ready. We are ready.
دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم به ورزشگاه مرکزی شهر هیسور، مکانی که آنجا بازی مرکزی دوره 14 لیگ اولی در سال 2026 با اشتراک دسته‌های روشن کلوب و استقلال دوشنبه جریان دارد. اینک نیمه دوم در عرفه آغازیابی است و خواهیم دید که تغییرات ها به میان می آیند یا نه. کم انتظار می شویم. حالا اشاره داور هم به فکرم محض به این است. خب بیاید از فرصت استفاده برده هیئت‌های هر دسته را به خاطر آوریم. در هیئت دسته استقلال بازیگران زیرین هنرنمایی دارند: دنیس کاولینوف در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع علیجان کرامت‌الله‌زاده، وحدت حنانوف و فران ایکیچ در مرکز هستند. از کنارها شروانی محبت‌شویف و تبریز اسلاموف کمک کرده ایستادند. در خط نیم حافظه مرکز امیربک جورابوف، احسان پنجشنبه و علیشیر شکورов بازی دارند. حملگران الکسی شبتون و رستم سویرов هستند. سرمربی دسته ویتالی لفچنکو است، اما امروز با سبب آنه که او را دیسکوالیفیکاسیا کردند در بازی با شاگردانش راهبری نمی‌کند، به جای او یاورش اندری اننکوف راهبری دسته را بر دوش دارد. همچنین سوی فوتبالیستی ملی کشور و این زمان مربی انور نورقلوف هم در مربی دسته استقلال هست. تغییرات در دسته روشن به این ترتیب دیده شد و ما طور می‌بینیم از میدان گرفته می شود فتح‌الله علیم‌زاده، بازیگری که در نیمه یکم هم معلوم بودند که آسیب گرفته است و با آسیب داشته خود او رقابت را امروز اکنون دوام داده نمیتواند. با جای او به میدان فوتبالباز دیگر با رقم 9 هنری اوکپالا وارد عرصه رقابت شد و بازی را محض او دوام می‌دهد. هیئت پورای دسته روشن باشد. از بازیگران زیرین عبارت است. بیاید سر اول این هجوم را ببینیم با اشتراک بازیگران دسته روشن. از کنار چپ جمشید مقسوموف با توپ است ولی وریانت مناسب پیدا نشد و در این مبارزه اکنون قاعده بازی ویران کرده می‌شود. بله، وحدت حنانوف در لحظه قبلی قاعده بازی را ویران کرد. حسین دین محمدعلی در خط دروازه دسته روشن قرار دارد. ما صحنه تکراری مذکور رو می‌بینیم. چون من نظر رسید که وحدت توپ رو گرفته می‌تواند ولی با یاری قوه بازیگری حریف رو به زمین افتاند و بعداً این حالت همچون قاعده ویرانکنی از سوی سرداور نصرالله کبیرов اعتراف شد. حالا وضعیت استانداردی رو می‌بینیم. بعداً درباره دسته روشن و هیئت آنها حرف میزنیم. ارسال توپ به داخل جریمه‌گاه نتیجه نداد. باز یک کوشش دیگر و این بار اکنون ضربه راست بود و دروازه‌بان دنیس کاولینوف آن را برطرف کرد. ضربه کنجی نوبتی به فایده دسته روشن تعیین می شود. تکرارا میتوانید ببینید ضربه بسیار خوب و دقیق و هدفمندانه به سمت دروازه کاولینوف روان کرده شد. مرودعلی حقنظرов پرتافتی او کمی بلندتر بود و بعدا ضربه که از سوی بازیگری دسته روشن با شما دیدیم نتیجه نداد. ضربه را بازیگری رقم 8 میلوش میلانویچ اجرا کرد. خوب، هیئت پورای دسته روشن در خط دروازه حسین‌الدین محمدعلی، فوتبالبازان موقع دیگر الکسی فیرسов، مهربان کریمов، چوکفو بوکا اوکورونکو و بختیاری خورشید هستند. یعنی این 4 نفر دفاعگران میباشند. در خط نیم محافظه جمشید مقسوموف، میلوش میلانویچ، رسلان خیلویف و همچنین مرودعلی حقنظرов و بنجامین امپونسا بازی دارند. به
این ترتیب یگانه حملهگری دسته اکنون نفری است که از حیط ذخیره‌ای در آغاز قسم دوم به میدان برآمد. این هندی اوکپالا میباشد. سرمربی دسته دمیتری چریشف از روسیه است. از این بازی و امکاناتی که بود در نیمه اول اگر رقابتی این دو دسته رو تحلیل کنیم پس کم برتری نصیب استقلال بود. حالا میبینیم بازی این دو دسته در نیمه دوم چگونه جریان میگیره. خیلی خوب از کنار چپ باز یک هجوم خطرناک دیگری دسته روشن بر راه مانده میشود. اینجا توپ رو تا با آخر نگاه داشت در خود روسلان خیلوف. بعدا ببینید چگونه اون بریزه برده کامیاب شد. ادامه هجوم مخصوموف ارسالی او ضربه با سر و چگونه شانس از دست میرود برای روشن. این بار اکنون الکسی فیرسوف ضربه زد. بار دیگر توجه میکنیم به حالتی به میان آمده. بنجامین امپونسا هم در راه اندازی هجوم سهمی خود را گذاشت، اما جالب این بود که روسلان خیلوف تا لحظه که نزدیک آمد به جریمه‌گاه حریف چنین می‌نمود که او میتواند باز بهتر و خوبتر هجوم رو دوام دهد، اما سر اول توپ رو از دست داد. بعد هم مبارزه برد باز توپ رو گرفت. اما اصلا این حالت بعدا سببگار شد تا هجوم گسترش یابد. در پایان نیمه یکم هر دسته فرصت‌های خوب داشتن از جمله اساسی دسته استقلال. ضربه با سر زده وحدت همون افراد دیدیم که نتیجه نداد. باز یک کوشش دیگر از جانب شیروانی و بچه‌ف بود که اون هم نتیجه نداد. حالا رستم سویرف پسی اون نمیگذارد. کوشش دوم باره این بار اکنون به کنار چپ پاس میدهد و پرتافتی خطرناکی تبریز اسلاموف و ضربه نه چندان خوبی شیروانی مبچوف. احسان امیربک خیلی خوب بازیوتای دو فوتبال بازی حریف بیرون شد و بعداً زیدی او قیده بازی ویران گردید. کارت زرد با فوتبال بازی دسته روشن نشان داده می شود. میلوش میلانویچ در لحظه قبلی خطا کرد و او رو دوباره با برگه زرد جزا داد. حسین‌الدین محمدعلی در این مبارزه کامیاب است و زود توپ را به دست میگیرد. یکی از فعالترین بازیگران روشن در نیمه یکم از او بود. مخصوصا در آغاز رقابت چندین وضعیت‌های خطرناک رو حسین‌الدین محمدعلی برطرف کرد. احسانی پنجشنبه این پرتافتی و نتیجه نداد. مرودعلی حقنظرов با قفا پاس میدهد. اوکورونگو با دروازه‌بان مهربان کریموف انتظاری پاسی دروازه‌بان بود، اما حسین‌الدین محمدعلی با خلاصه اومد که با مرکز توپ را دوام کند. و در این مبارزه اکنون فوتبالبازان استقلال کامیاب میشوند و توپ را گرفته به هجوم میگذارند. ولی پس با کناری راست دوره میبینید
чандон хубу дақиқ нест. дар бозии охир ҳайати дастаи Истиқлол хело тағйир ёфтааст, махсусан баъд аз бухте ки онҳо аз тими Регар Тадази Турсунзода доштанд. мо дар ҳайати ин бошгоҳ таҳаввулоти дигаргуниҳоро мебинем. махсусан Амиҷон Кароматуллозода дар ду бозии охир пайваста дар хатти дифои марказ бозӣ мекунад. боз Рустам Суиров бештар дар хатти ҳамла ҳамроҳи Алексей Шебетун аз дақиқаи аввал бозиро шурӯъ карда истоданд. тадриҷан ва филан дар Истиқлол Сёдин Бабиён бо роҳбарии Левченко ҳайати аввалияро барои худ маълум мекунад. зеро агар мо нимаи якуми мавсимро ба ҳисоб гирем ва таҳлил кунем, ноустуворӣ зиёд буд дар муайян кардани ҳайати аввалия. ба зуд тағйиротҳо, дигаргуниҳо дар ин замина тавре медонед ба сатҳи бозӣ ба ҳунарнамоии даста низ таъсири худро мерасонад. гузариши Рустам Соиров ва талошҳои ӯ. пас ба қафо Эҳсон. Шербони Мамбатшоев паси ҷавобӣ дод ва фурсати беҳтарин барои дастаи Истиқлол боз ҳам аз даст меравад. такроран ин ҳолатро метавонед бубинед. Эҳсон зарба зад, баъдан албатта офсайд буд барои Рустам Соиров, аммо муҳим ин ки худи таркиббороии қабли бозигарони дастаи Истиқлол хело ҷолибу дидани набуд. рафту агар Эҳсон зарбаи қавию дақиқ ба самти дарвоза зада метавонист, пас бозам ҳамла ранги дигар мегирифт. тадриҷан боз ҳам баъд аз як муддат фаъолии муайяне ки равшан дошт, Истиқлол ташаббусро ба дасти худ гирифта истодааст. валло офсайд. дар ҳолати нобозӣ қарор дошт Рустам Соиров. умуман мавсими кунунӣ, дӯстони гиромӣ, агар мо ба ҷадвали умумии рақобатҳои Лигаи Олӣ назар андозем, пас мебинем гарчанде Истиқлол дар қатори дастаҳои пешсаф аст, вале аз ҷумлаи дастаҳое аст ки сермаҳсулии зиёд надорад. вале ҳамзамон бо ин Истиқлол бошгоҳе мебошад ки камтар аз ҳама ба дарвозаи худ гол сар додааст. имрӯз ҳамагӣ 5 гол ба дарвозаи дастаи Истиқлол зада шудааст аз сӯи ҳарифон. ва яке аз ҷиҳатҳои хос ва умуман бартарии фалсафаи кори Виталий Левченко ҳам аз ин иборат аст ки ӯ устувории хатти дифоъро дар авлавият қарор медиҳад. ба худатон ҳам хело хуб медонед ки тарҳи умумии ҷойгиршавии 3-5-2 агар вобаста ба роҳандозии ҳуҷумҳо ҷалби қувваи иловагиро аз ду канор таъмин ҳам кунад, аз сӯи дигар ин метавонад боис бар он бошад ки дар баъзе аз маврид бевосита 5 футболбоз ба хатти дифоъ такя мезанад. Мирбек Ҷурабоев, Ваҳдат Ҳамонов, Шербони Мамбатшоев ва паси ӯ ба қафо. боз тавассути марказ ҳуҷум мумкин буд роҳандозӣ шавад, аммо мо мебинем таваҷҷӯҳ ба канори рост равона мешавад. Мирбек Ҷурабоев, Табрез Исломов, зарбаи ӯ ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. дар нимаи якум ҳам хотиратон бошад, ҳамин гуна як зарбаи қавию хатарнокро Табрез Исломов равон карда буд. инҷо низ ҳамчунин, вале дарвозабон Ҳусниддин Маҳмадалӣ хело хуб бозӣ мекунад.
равшан дар мавсими кунунии рақобатҳои лигаи олӣ дар 13 бозӣ 5 ғалаба 3 мусовӣ ва 5 бохтро ба қайд гирифтааст ва дар бозии охири лигаи олӣ ин тим аслан дар ду бозии охир 1 бохт ва 1 мусовиро ба қайд гирифтааст. охирин пирӯзияш муқобили Вахш рӯзи 13 июн буд. шонс барои дастаи равшан, вазъияти хатарнок аст ва дарвозабон чӣ гуна наҷот медиҳад дар ин лаҳзаҳо. Денис Кавлинов боз як ҳуҷуми бисёр зебову диданӣ аз сӯи дастаи равшан ва таваҷҷӯҳ кунед ба таркиббороиҳо ва комбинатсияҳои ба истлоҳ зебову дидание ки равшан имрӯз барои мо пешниҳод карда истодааст. аз оғози қисми дуюми рақобат ин аллакай сеюмин чунин ҳуҷуми хатарноки бозигарони дастаи равшан аст. муҳаммад шарифи саидхоҷа ба майдон мебарад. фурӯбозе ки дар оғози мавсим осеб гирифт ва баъдан натавонист ба ҳамдастҳояш кӯмак кунад. ӯ ба ҷои Милош Милованович бозиро давом медиҳад. қоидаи бозӣ вайрон нашудааст, мегӯяд довар. бозӣ бояд идома ёбад, аммо Амирбек Ҷурабоев дар ин лаҳзаҳо тӯбро аз даст дода истодааст. Ҷурабоев, Эҳсон, паси ӯ ба Қафо, Фране Икич, Амирбек Ҷурабоев ва ваҳдат боз маҷбур мешавад ба Амирбек баргардонад. Амирбек нафаре аст ки тамоми бозӣ дастаи Истиқлолро дар маркази майдон гардиш медиҳад ва ӯ агар бозиаш хуб равад, воқеан бозии дастаи Истиқлол натиҷаи хуб медиҳад. агар ӯ дар маркази майдон комёб нашавад, пас назму низом халалдор хоҳад шуд. қоидаи бозиро Эҳсони Панҷшанбе вайрон кард. як бори дигар ҳолатро метавонед бубинед. ба пои Муродулло Ҳақназаров бархӯрд. Шаҳром Самиев ба ҷои Алексей Шебетун ба майдон мебарад. ду бозиро дар нақши ҳамлагари марказӣ дар ҳайати дастаи Истиқлол акнун давом медиҳад. ҷои таъкид аст ки баъд аз навқадар натиҷаҳои хуб ва махсусан бозии на чандон устуворе ки Истиқлол нишон дод дар нимаи якум, дар ҳайати бошгоҳи мазкур хело таҳаввулот ва дигаргуниҳои бузург ба миён омад. азбас ки Истиқлол дар Лигаи давлати Конфедератсияи футболи Осиё иштирок мекунад, роҳбарияти даста ва сиёдмураббиён ба хулосае омаданд ки беҳтараш дар авзонаи гузариши тобистона ҳайатро хело тағйир диҳанд ва ба мусобиқаи дар пеш истода омодагии ҷиддӣ бубинанд. рӯзи 20 август ҳарифони дастаи Истиқлол дар мусобиқаи Лигаи давлати Конфедератсияи футболи Осиё маълум мешавад. хурсандиовараш он аст ки имсол як дастаи Тоҷикистон мизбонии рақобатҳои марҳилаи гурӯҳиро пайдо мекунад ва ин дастаи Истиқлоли Душанбе аст. бозиҳо дар ҳамин майдон варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор барпо мешаванд. гурӯҳе ки онҷо Истиқлол хоҳад буд. ҳамчунин фаромӯш намекунем, дар баробари Истиқлол дастаи Регар Тадаси Турсунзода ҳам дар Лигаи давлати Конфедератсияи футболи Осиё имсол иштирок мекунад. онҳо дар марҳилаи интихобӣ муқобили дастаи Мазия Спортси Малдив 3-0 комёб шуданд.
маъмур гардад дар сафар дар яке аз кишварҳои хориҷӣ ба эҳтимоли зиёд дар Кувайт бозиҳои худро барпо хоҳад кард дар марҳилаи гурӯҳӣ. Аз 17 то 23 октябр тибқи нақша баргузории бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ дар назар аст. Дар минтақаи ғарб азбаски 12 даста аст дар се гурӯҳ мубориза сурат мегирад. Се тими ғолиби гурӯҳ ва танҳо як дастаи ҷои дуюм ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ роҳ пайдо мекунад. ҳам ба Истиқлол ва ҳам барои Гартадас лозим меояд то дар қатори беҳтаринҳои гурӯҳи худ ҷо гиранду муборизаро баҳорон дар плей-офф давом диҳад. талоши дуюмбораи бозигарони дастаи равшанро мебинем. Ампонса ба канор, Фирсов боз ба утубро бармегардонад. Инҷо ирсоли Ампонса ва зарбаи бо сар задаи ҳамдастаи ӯ натиҷа надод. Ин ҳамлагар Энди Окпала буд ки зарбаро равон кард. барои мавсими оянда тавре гуфтем дастаи равшани шаҳри клуб аслан метавонад соҳиби рохат ба мусобиқаҳои осиёӣ шавад. барои ин лозим аст дар ҷоми Тоҷикистон 2026 онҳо пирӯзӣ ба даст оранд. ҳариф дар нимниҳои Хуҷанд аст ки бояд дар охири ҳафтаи оянда рӯзҳои 22-23 тибқи нақша бозиҳои даври нимниҳои ҷоми Тоҷикистон сурат мегиранд. ман тавре гуфтем ғолиби ҷоми Тоҷикистон дар мавсими 2026 дар рақобатҳои марҳилаи дар рақобатҳои умуман лигаи давлати конференсияи футболи Осиё дар мавсими 2027-28 иштирок мекунад. Муҳаммадҷон Раҳимов ба майдон мебарад ва ӯ ба ҷои Алишер Шукуров бозиро давом хоҳад дод. аз мавсими оянда сар карда боз дастаи Тоҷикистон ба Лигаи Чемпионҳои Осиё бармегарданд. аммо барои он ки барои мавсими 2028-29 дигар бора Тоҷикистон ба Лигаи Чемпионҳои Осиё барояд ӯ онҷоро хат пайдо кунад, лозим меояд то тимҳои мо дар мавсими 26-27 имтиёзҳои заруриро касб кунанд. умедвор мешавем ки Истиқлолу Гартадас аз ҳудуди ин рисолати худ мебароянд. Меҳрубон Каримов дар ин мубориза то ба охир талош мекунад. Саравал чун ба назар расид ки ҳолатро ба пуррагӣ бартараф кард, аммо баъдан боз тубе ки аз ӯ рафт насиби бозигари дастаи Истиқлол шуду қариб буд мо ҳолати навбатии хатарнокро бубинем. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи Истиқлол таъин мешавад. инҷо каме байни бозигарони Равшану Истиқлол нофаҳмӣ ба миён омад вобаста ба ҳолати таъини зарбаи кунҷӣ. агар воқеан хато таъин шуда бошад, вар метавонад бекор кунад ин ҳолат, вале маълум мешавад ки зарбаи кунҷӣ воқеан вуҷуд доштааст. аксини ҳуҷуми навбатии дастаи Равшанро мебинем. Муродали Ҳақназаров ба ду тараф назар меандозад, пас медиҳад ба канори рост, аммо хато. ин қадар заҳмат кашид ин футболбоз, вале дар ниҳояти кор пасро хато дод ки каме нигаронкунанда аст. пеш аз ҳама барои худи ӯ ин қадар заҳмат кашид аз ҷаримагоҳи худ то ба миёнаи майдони ҳариф омаду бо як амали нодуруст тӯбро аз даст дод. Табрез Исломов, Муҳаммадҷон Раҳимов боз ба худи Табрез. идомаи ҳамларо мебинем. Амирбек Ҷурабоев, Рустам Соиров, Ваҳдат Ҳанонов. Ваҳдат дар рафти қисми якум чанд бор кӯшиш кард барои иҷрои зарба, аммо ҳоло дигар чунин тасмим намегирад. ё шояд дехтар агар бигӯем чунин имконият барояш нест. Ҷурабоев, на, ин кӯшишҳои бозигарони Истиқлол натиҷа надод.
қоидаи бозӣ вайрон наштааст. Алиҷон Кароматуллозода дар мубориза муваффақ шуд. Ваҳдат Ҳанонов, Амирбек Ҷурабоев, паси ӯ ба марказ. Шаҳром Самиев муҳим ин буд ки дар лаҳзаи қаблӣ тӯбро нигоҳ дорад, аз ӯ ин кор баромад. паси Рустам Соиров ва инҷо талошҳои бозигарони дастаи Истиқлол баъдан натиҷа надод. ҳамчунин вайрон шудани қоидаи бозиро аз сӯи Шаҳром Самиев мо мебинем. хуб, дар ҳайати эҳтиётӣ дастаҳо киҳо ҳастанд ва киҳо метавонанд ба майдон бароянд? дар бораи онҳо низ гуфта мегузарем. дар ҳайати захираи дастаи Равшан Андрей Чекатун дарвозабон, ҳамчунин дифоъгарон Миқдод Розиқов ва Саёди Ковусшо, ним муҳофизатгарон Кабир Салимшоев, Олег Власов, Меҳрубон Ҳамидов ва ҳамлагари канории Хусрав Тоиров ҳастанд. дар воқеъ Хусрав Тоиров аз Истиқлол ба Равшан гузашт, аммо асосан дастаи Шахтиёри Украина ӯро расман агар бигирем ба иҷора дод ба бошгоҳи Равшан. эҳсони Паншанбе пас ба канори чап, Табрез наметавонад паси ҷавобиро равон кунад, аммо баъдан иштибоҳи худро ӯ ислоҳ кард. мубориза давом дорад. Муҳаммадҷон Раҳимов тӯбро аз даст медиҳад. аз афт футболбозони Истиқлол бояд тӯбро ба бозӣ даронанд. ирсоли навбатӣ тӯб ва бубинед ки чӣ ҳолате ба миён омада истодааст баъд аз иштибоҳи дифоъгарони Равшан, вале ин фурсатро Муҳаммадҷон Раҳимов истифода бурда натавонист. ана ҳаминҷо Меҳрубон Каримов пешдастӣ кард, вале ба тӯб нарасид, тӯб аз ӯ гузашт ва сипас фурсати беҳтаринро Муҳаммадҷон Раҳимов истифода бурда натавонист. хуб, дар ҳайати эҳтиётӣ дастаи Истиқлол дарвозабонҳо Муҳриддин Ҳасанов ва Сафаралӣ Музаффар, ҳамчунин дифоъгарон Содиқҷон Қурбонов, Ёсип Тамашевич, Мустафо Ҳасанбеков, ним муҳофизатгарон Меҳрубон Одилзода, Алишер Ҷалилов ва ҳамлагарон Михаил Тихонов, боз хуб, дар маҷмӯъ ҳамин миқдор бозигарон боқӣ монданд. чанд нафари дигар аллакай вориди майдон шуданд, аз ҷумла Муҳаммадҷон Раҳимов ва Шаҳром Самиев. ҳамчунин исми Далер Шариповро аз хотир баровардем, ӯ ҳам дар ҳайати захиравӣ боқӣ мондааст имрӯз. Франо Икич, Амирбек Ҷурабоев дар роҳандозии ҳуҷум ӯ муваффақ нашуд, аммо муҳим бозигарони Истиқлол баъдан боз тӯбро нигоҳ доштанд. фурсати ба ҳуҷум гузаштан бошад барои дастаи Равшан ин лаҳзаҳо пайдо намешавад. Зиндини Маҳмадалӣ бо як зарба тӯбро ба маркази майдон равон мекунад.
در افزانه گزارش تابستان مطابق گفتیم در حیات استقلال تحولات دیگر بزرگ بود. وحدت حمانوف، احسان پنجشنبه، شیروانی محمدچوی، فنیشر شکوروف، الکسی شبتون، شهرام سمیف و میخائیل تیخانوف با دست آمدن. در مجموع 7 نفر. فرصت هست برای سمیف. اینجا اکنون ضربه او و دروازه‌بان برطرف میکند. خیلی مشکل بود زیرا بایسلو بوریکاشت تو به سمت دروازه میرفت ولی دروازه‌بان حسین‌دین محمدعلی همان حالت رو برطرف کرد. هنری اوکپالا در این مبارزه معلوم میشود که چیزی نیست و تنها اوت به فایده استقلال. ما هجوم قبلی دست استقلال رو میبینیم. شهرام سمیف و ضربه او. حتی استقلال رو خسرو طاهرов، رستم کمالов، محمد نظریف، ایوان زودکو، لوکاس گورسکی، دیمیترو بیلانوف و فرانک چریاک ترک کرد. از میان آنها محمد نظریف و رستم کمالов به اجاره بود باشه. که با سردار و دیگری با برقچی. جویر سلنواتی توپ رو دیدیم. تبریز برای حمله سویش ضربه کنجی کار میکنه. سلنواتی توپ از وضعیتی استانداردی در حالت قبلی دیدیم نتیجه نداد. کارت سرخ اشاره میکنند. یعنی کارت سرخ نشان داده شده است با دمیتری چرشف. شاید صحنه‌های تکراری باشند و دقیق‌تر برای ما نشان دهند حالتی درسته نشان دادن کارت سرخ رو با سرمربی دسته روشن. از اول توپ با بازی آورده می شود. طول دقیقه اخیر توپ بیشتر در اختیار دسته استقلال است اما هجوم‌های براه مانده آنها چندان خطرناک نیست. به استثنای همان یک ضربه خوبه که از سوی شهرام سمیف ما دیدیم. خب به دسته روشن کلوب در افزانه گزارش تابستان بختیوار خورشید برگشت. خسرو طاهرов، الگ власов، بنجامین امپونسا، هنری اوکپالا نیز فوتبال‌بازان دیگری بودند که صف روشن رو قوی کردند. اما حتی دسته رو محمدعلی عزیزگویف، الشیر رحیمов، حمیدالله عبدالحمیدов، سعید اسرائیلی سعیدov و دیوربک شوقیف ترک کردند. فایده بازی رو می شود. اشتباه از سوی محمد جان رحیمov بود. بله واقعا از میدان خارج کردند دمیتری چرشف را. او دیگر امکان ندارد تا در پهلوی شاگردان خود باشد و در منطقه تکنیکی ایستاده رفتی بازی را نظارت کند. دور بالاتر گفتیم در دور گذاشتم و نشان دادن کارت سرخ به داوران بود از جمله با سرمربی دسته استقلال ویتالی لفچنکو. اکنون این بار سرمربی دسته روشن جزا داده می شود از سوی داوران و باید مربیان به هر حال از بازیگران فرق کنند. آنها چون مسئولیت و تجربه بزرگتر دارند از چنین زینه ها بارها گذاشتند. من با خویشتن دوری دعوت کردن مربیان فکر میکنم لازم است.
خب بحث و مزیرای زیاد در رفتی هر کدوم از بازی‌ها به میان میاد، اما بدون استفاده الفاظ خبه و دیگر عمل و حرکت‌های درشت و دقیق باید کار خود را دو مربیان پیش برند. نبودن سرمربیان خیلی تاثیر منفی میرسد. اینجا کارت زرد، بله درست هم هست. امیر بلجورابویف اعتراض نمیکند چون خطای خود را درک میکند. بار دیگر میتواند ببیند زیدی جمشید مخصوموف موقعیت گزیر و ویران. مخصوموف پس میدهد اینجا با محمد شریف سعید خوجا. این پرتافتی محمد شریف باشد کمی بسرعت بود، علاوه بر این چندان دقیق نبود با سمت الکسی فیرسوف. табрез исломов ин ирсоли ӯ натиҷа надод, вале шонси навбатӣ барои истиқлол пайдо мешавад ва чизе нест мегӯяд довар. бозӣ бояд идома ёбад. дӯстони гиромӣ, чанд лаҳза пештар аз ин боз як бозии дигари даври мазкур хотима ёфт. ҳоло мо такроран ҳолати муборизаҳое ки дар ҷаримагоҳи дастаи равшан буд мебинем. бисёр зебо бозикар эҳсон, паси ӯ ба шаҳром самиев буд ва сипас садгузории окоронгво дар баробари муҳаммадҷон раҳимов дида мешавад. хуб, бозие ки бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва вахш сурат гирифт, мусовӣ 1-1 ҷамъбаст шуд. аз рӯи тақвими бозиҳои дар пеши истодаи даври 14 боз ду бозии дигар ҳастанд ки моро пагоҳ ва рӯзи 18 август интизоранд. пагоҳ дерби видояти суғд хоҳад буд бо иштироки Сарафшони Хуҷанд ва рӯзи 18 Регартадас дар майдони худ парвозро қабул мекунад. сипас барномаи бозиҳои даври 14 хотима меёбад ва боз то рӯзи 28 август танаффус хоҳад буд дар бозиҳои лигаи олӣ, вале тимҳое ки дар мусобиқаи ҷом иштирок мекунанд дар поёни ҳафтаи оянда рӯзи 22-23 бозиҳои даври нимниҳоии худро барпо хоҳад кард. тибқи нақшаам ин гуна аст. равшан бо хуҷанд ва ҳамчунин эсхата бо сардор нерӯ месанҷад. Ваҳдат Ҳанонов паси ӯ ба хафо, боз акнун Рустам Соиров хост ирсоли тӯбро анҷом диҳад, лек бенатиҷа. зуд бозигарони Истиқлол тӯбро ба худ баргардониданд. Шаҳром Самиев, Табрез Исломов, Эҳсони Паншанбе, гузариши Эҳсон, пас ба Табрез буд ва тӯбро аз майдон берун кард Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа. Эҳсон
ирсоли ту ба сӯи аз зарбаи кунҷи инҷо натиҷа надод. Табрез боз ба Эҳсон пас медиҳад. акнун Рустам Соиров зарбаи ӯ ва дарвозабон ин ҳолатро бартараф кард. хуб ба таври зарури ҳам Рустам тӯбро ба канори дарвоза топ дода натавонист. аксу ҳуҷуми дастаи Равшанро мебинем. ин вазъият метавонад бисёр хатарнок бошад. Руслан Хайлоев бо тӯб, паси ӯ Алексей Фирсов ҳуҷум идома меёбад. боз ҳам худи Хайлоев дар канори дигар пешниҳод мекунад вариантҳои муносибро ва бубинед чӣ гуна дар ҳамбарҳамӣ дар ҷаримагоҳи Истиқлол, аммо ин натиҷа надод ва зарбаи охирро Бенҷамин Ампонса иҷро кард. яке аз трансферҳои хуби Равшан метавонем бигӯем ӯро. дар ҳайати дастаи бахш низ бозии устувор дошт ва ин футболбозро Равшан тавонист ба ҳайати худ ҷалб кунад. кӯшиши зарбазанӣ ҳамлагари дастаи Равшанро тақрибан барои мо нишон доданд. ҳамун зарбаи Ҳенри Окпала тавбех датонам дидед ба дифоъгари Истиқлол расида баргашт. ва дар ин вазъият акнун Табрез Исломов наметавонад тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. алиҷон Кароматлозода дар ин гурза комёб шуд, вале баъдан ҳолате ки боиси баҳсҳои зиёд метавонад бошад. ин бархурди Ҳенри Окпала бо дифоъгари марказии дастаи Истиқлол буд. бо Фране Икич бозигари дастаи Равшан то ҳол дар замин хобидааст. довар рафти бозиро манъ мекунад ва аз наздик рафта мехоҳад бубинаду бохабар шавад аз аҳволи Ҳенри Окпала. биёед бубинем ҳолати ба миён омадаро. инҷо медонед бо оринҷи худ, бо дасти худ дар маҷмӯъ метавонем бигӯем кӯшиши ба ислоҳ аз контакт ё бархурд фирор кардан аз ҷониби дифоъгари дастаи Истиқлол дида намешавад. яъне камтар расиш буд агар мо бо диққат аҳамият диҳем, вале бевосита ман наметавонам бигӯям ки онҷо зарба буд аз сӯи бозигари дастаи Истиқлол, чун чунин ҳолатро дар саҳнаи такрорӣ қаблӣ надидам. шояд боз саҳнаҳои такрорӣ дигар пешниҳод мешаваду ба таври дигар вазъиятро мо дида метавонем. ва ин яке аз беҳтарин шонсҳое буд ки Истиқлол дошту истифода накард. болотар фурсати беҳтарини Муҳаммадҷон Раҳимовро нишон медиҳанд. акнун ҳолате ки буд бо иштироки Шаҳром Самиев. Ҳенри Окпаларо аз майдон мегирад мураббӣ ва ҷои ӯ Олег Власов бо рақами 27 мебарад. яке аз бозигароне ки дар авзани гузариши тобистона ба ҳайати дастаи Равшан омад аз ҳайати дастаи Ҳетман Замоци кишвари Полша. дирӯз як пешсафи дигари рақобатҳои Лигаи Олӣ ҳосилот дар сафар дар баробари Сардор имтиёз аз даст дод. гарчанде онҳо пешсаф буданд, аммо дар поёни дидор дар дақиқаи шашум илова шуда онҳо голи сеюмро ба дарвозаашон сар бурданду бо ҳамин ҳисоб 3-3 шуд дар маҷмӯъ дар ҳамон дидор.
дастаи Истиқлол ҳам таи бозиҳои охир ҳолатҳои зиёде аст ки имтиёзҳоро аз даст медиҳад, аз ҷумла бохт аз Регартадаст буд, пештар аз он мусовӣ бо Эсхатаро мо дар Лигаи олӣ дар хотир дорем. Оман баъд аз баргашт Виталий Левченко дар муддати кӯтоҳ ҳоло он дараҷа ва сатҳи баланде ки шояд бисёриҳо интизор буданд зери роҳбарии Истиқлол нишон медиҳад, нишон намуда истодааст. Вақт лозим аст, ҳамоҳангӣ лозим аст, ҳамдигарфаҳмии беҳтари бозигарон бо мураббиён лозим аст дар оянда то ба ҳамон дараҷае ки қаблан Истиқлол зери роҳбарии Виталий Левченко дошт баргардад. боз ба назарам футболбозӣ вазъ мешавад ва баъд аз он иҷозат дода хоҳад шуд барои ба майдон баровардани туп. Михаил Тихонов бо рақами 77 ба майдон мебарад. ӯ ба ҷои Рустам Соиров бозиро давом хоҳад дод. фарзанди собиқ футболбози маъруфу шинохтаи тими миллии Русия Андрей Тихонов аст. Михаил Тихонов бозигари мазкур то омаданаш ба Тоҷикистон берун аз Русия дар ягон ҷо ҳунарнамоӣ накарда буд. охирин бошгоҳе ки он ҷо буд ин дастаи Енисеи Русия буд. Баҳдад партофти ту ба сӯи Ҳамонов натиҷа надод. бахтовари Ҷамшед паси ӯ ба ҳамдастааш ва акнун боз кӯшишҳои навбатии бозигарони Равшан барои роҳандозии ҳамла. вақти асосӣ хотима ёфт. 5 дақиқа зам карданд доварон. таи солҳои охир ҳолате ки дар як мавсим дар ҳар ду бозии байни худӣ дар чемпионат Равшану Истиқлол мусовӣ карда бошанд, дар бозии Лигаи олӣ дида нашудааст. барои мисол мавсими гузашта як дафъа Истиқлол ғалаба кард ва як дафъа Равшан. дар нимаи дуюми мавсим бозие ки байни ҳам доштанд онҳо рӯзи 28 октябр аслан як бозии бисёр сергол буд. 6-2 он ҷо Истиқлол ғалаба кард. вале Равшан дар хонаи худ рӯзи 17 майи 2025 тавре гуфтаем 1-0 Истиқлолро мувоҷиҳи шикаст карда буд. дар мавсими 2024 бошад. дар ҳар се бозӣ Истиқлол бар Равшан зафар ёфт. чизи дигари бисёр ҷолиб ин аст ки мавсими 2023 Равшан дар ҳар ду бозӣ дар чемпионат Истиқлолро шикаст дод, баъдан дар суперҷом ҳам мағлуб кард. кӯшишҳои Власов дар лаҳзаи қаблӣ тавре дидед натиҷа надод. мебинед натиҷаҳое ки айнан дар соли 2023 буданд баръакси он дар соли 2024 буд, чун Истиқлол 3 дафъа Равшанро мағлуб кард. имсол бошад дастаҳои мазкур бозиҳои худро чунин ба назар мерасад ки дар умум бидуни гол ҷамъбаст мекунанд. дар ду бозӣ ин ду даста ба дарвозаи ҳамдигар то кунун гол назаданд. тубрабои бозигарони дастаи Равшан вазъияти хатарноки навбатӣ метавонад ба миён ояд. ҷамшед Махсумов пас дод ба ҳамдастааш, паси ҷавобӣ ба худи ӯ. ирсоли тӯбро мебинем, аммо аз Алиҷон Кароматуллозода тӯб намегузарад. Муҳаммадҷон Раҳимов ҳуҷуми ҷавобии дастаи Истиқлол. Шервонӣ Маҳбатшоев ба қафо пас дод ва пеши роҳи Муҳаммадҷон Раҳимов гирифта мешавад, аммо бо қоида вайронкунӣ довар ишора карда истодааст.
дигар метавонед бубинед ҷое ки бархурд байни муҳаммадшарифи саидхоҷа ва муҳаммадҷон раҳимов буд. асосан агар бигирем масофа то дарвоза чандон дур нест, вале мо борҳо дар рафти бозӣ имрӯза дидем ки бозигарони Истиқлол тасмим намегиранд то аз чунин вазъиятҳо сӯи дарвозаи ҳариф зарба зананд. Корти зард ба Табрез Исломов ва шояд боз ҳам сабаби асосӣ он аст ки ҳарфҳои ноҷозат, суханҳои дуруште гуфт. мутаассифона ин ҳолат дар тамоми бозиҳои дигари мо аз сӯи ҳамаи бозигарон дида мешавад. ҳатто онҳое ки пайваста узви тими миллии кишвар ҳастанду шарафи тими миллии кишварро дар расаи байналмилалӣ дифоъ мекунанд. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ сурат мегирад. вазъияти хатарнок аст. зарба ва гол! ҳисоб кушода мешавад дӯстони гиромӣ ва тавре мо мебинем Истиқлол дар ин бозии ҳассосу бисёр муҳим барои худ дар поёни дидор дар дақиқаи 5 иловагӣ ба задани гол муваффақ шуд. аз чӣ бошад кулли бозигарони дастаи Равшан танҳо ба маркази ҷаримагоҳ дар як нуқта ҷамъ омада буданд ва канори ростро фаромӯш карданд. мо борҳо гуфтем ки Эҳсон зарба намезанад, балки партофти тӯбро анҷом медиҳад. ин бор низ ҳамин тавр шуд. ирсоли бисёр хубу дақиқ кунҷи наздики дарвозаро холӣ мегузорад дарвозабон Ҳусниддини Маҳмадалӣ ва зарбаи дақиқи Фране Икич ба он оварда расонид ки мову шумо голи дастаи Истиқлолро бубинем. пирӯзии бисёр муҳим ва ҳассос метавонад бошад дар дидори имрӯза барои Истиқлол, зеро онҳо дар пойгаи чемпионӣ аз нав ба садри ҷадвал мебароянд. вале Равшан имрӯз шоиста бозӣ кард. ҳунарнамои хубу арзанда муқобили Истиқлол нишон дод. як лаҳзаи беаҳамиятӣ дар поёни дидор ва худи шумо ҳам дар саҳнаҳои такрорӣ дидед ки чӣ гуна кулли бозигарони Равшан ба маркази ҷаримагоҳ ҷамъ омаданд. канори рост холӣ гузошта шуда буд ва истиқлолиҳо аз ин ҳолат истифода бурданд. хуб, рафти бозиро манъ мекунанд довар ва баъд аз он садои ниҳоӣ уштаки ӯ баланд мешавад. ин бозии бисёр ҳассосу муҳим ва ҷаззобу диданӣ классикои футболи тоҷик бо иштироки Равшан ва Истиқлол хотима ёфт. голи ғалабаовари Фране Икич дар дақиқаи 5 иловагӣ боис бар он мешавад то Истиқлол дар дидори имрӯза ғалаба кунад ва дигар бора ба садри ҷадвал баргардад. ҳассосияти бозӣ дар авҷи аъло буд. Равшан ба таври шоиста ва арзанда бозӣ кард, аммо дар поёни дидор танҳо ҳамон ҳолате ки каме бетаваҷҷӯҳӣ кардан бубинед ба чӣ оварда расонид. бидуни имтиёз мемонад Равшан, вале ғалабаи бисёр муҳиму зарурӣ барои Истиқлол имрӯз рақам зада шуд. бисёри сипос мегӯем ки тӯли муддат моро ҳамроҳӣ кардед. дӯстони гиромӣ, якҷо бо шумо бозии мазкурро ман Парвизи Маҳмадамин тамошо кардам. то гузоришҳои баъдӣ комёбу пирӯз бошед. хайр.